салому дуруд дӯстон. Мухлисон як қисми хело муҳими футбол мебошанд ва бисёр нафарон мегӯянд ки мухлис 12-ум бозингар ба ҳисоб меравад, вале баъзан вақт кор то дараҷае мерасад ки онҳо ба маънои аслӣ 12-ум нафар дар майдон мешаванд. Дар барнома имрӯза ҳолатҳоеро ҷамъоварӣ кардем ки вақте мухлисон зидди бозингарон амалҳои ғайриинтизомӣ анҷом медиҳанд. ин видео бо сарпарасти як сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми кушов канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар дерби Лондон байни Арсенал ва Тоттенхэм ҳамлагари сурхпӯшо Роберт Перес қариб буд ба мухлис ҳамла кунад. вақте ӯ дар канори майдон ба ҷои тӯбро додан бо он футболбозро зад. дар ҷавоб Перес хост мухлисро тарсонад. довари бозӣ нахост Пересро ҷазо диҳад ва ӯро танҳо ором мекард. ӯ аз футболбоз хоҳиш кард то ба фитна дода нашавад. ба ин нигоҳ накарда Перес мухлисонро ҳақоратҳои қабеҳ дод. ана дар дерби Бермингем байни Астон Вилла ва Бермингем вазъият аз назорат берун шуд. мухлиси дастаи мизбон ба майдон баромада аз пушт ба рӯи Ҷек Грилиш зарба зад ва ӯро ба нокдаун равон кард. кормандони майдон ва бозингарони дастаҳо зуд мухлисро қапида ӯро аз майдон берун карданд. вақте аз майдон баромадан ин мухлис ба дигарон буса равон кард, вале пас аз чанд лаҳза Грилиш бо голи худ ба ҳамаи мухлисони Бермингем ҷавоби арзанда дод. дар рақобати даври охири Бундеслига байни Гамбург ва Боруссияи Мюнхенгладбах даҳшати ҳақиқӣ рух дод. он рӯз ҳатто ба ғалабаи худ нигоҳ накарда Гамбург аввалин бор дар таърих аз Бундеслига парид. дар аввал ҳама рӯафтода буданд. мухлисон мисли бозингарони даста аз ин нокомӣ гирья мекарданд, вале пас аз чанд лаҳза сектори асосии мухлисони даста ба майдон файероро партофтанд. майдон на ба анҷоми бозии футбол, балки ба анҷоми ягон ҷанг монанд буд. кормандони ҳифзи ҳуқуқ дарҳол ба майдон баромаданд. пас аз маслиҳати довари бозӣ назорат дар майдон пурзуртар гардид ва полисо бо саг ва асп низ ба варзишгоҳ дохил шуданд. шояд онҳо метарсиданд ки боз мухлисон ба майдон набароянд. дар натиҷа ҳама ором шуд ва бозингарони Гамбург ба мухлисон барои дастгирӣ изҳори миннатдорӣ баён намуданд. рақобат байни Реал Мадрид ва Барселона яке аз шадидтаринҳо дар футбол аст. яке аз тасдиқҳои ин сухан вокуниши мухлисони Барса дар Камп Nou ба голи Криштиану Роналду аст. вақте пас аз задани гол Роналду барои ҷашнгирӣ ба кунҷи майдон рафт, бисёре аз мухлисон амалҳои дағал анҷом доданд. мухлиси хурдсоли Барса ба Роналду ангушти мобайнашро нишон дод. ана мухлиси каме калонсолтар хост ба пушти Роналду туф кунад, вале онам ба ҳамлагар нарасид. ана амалҳои зан бошад бидуни шарҳ. нисбати Лионел Месси ҳам мухлисон дағалона рафтор карданд. ростӣ бо ӯ ҳодисаи ҷолибтар рух додааст. дар бозии Лигаи Чемпионҳо дар майдони Панатинаикос мухлиси дастаи юнонӣ ба майдон баромада рӯбарӯи Месси қарор гирифт ва ба ӯ ангушти мубайни худро нишон дод. ин хурсандии мухлисро кормандони майдон зуд хотима доданд, зеро чанд нафара ӯро аз майдон берун карданд. чанде пеш бо ҳамлагари Боруссияи Дортмунд ҳам як ҳолати аҷиб рух дод. вақте Эрлинг Холланд голи навбатии худро ба дарвозаи Вольсбург ба ҳадаф расон, онро бо тарзи хело аҷиб ҷашн гирифт. Эрлинг ба канори майдон омада ба зону нишаст ва ангушти ишораашро тарафи як зан равона кард. зан аз ин амали Холланд ғазабӣ шуд ва дар ҷавоб ба ӯ ангушти мубайни худро нишон дод. дерби байни Милан ва Интер яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар Италия аст ки он дерби Делла Маданина ном дорад. дар яке аз чунин бозиҳо дарвозабони машҳури Милан Дида ҷабридидаи як ҳодисаи нохуш шуд. дар аввал ӯ назди худ якчанд файерҳоро дид, вале баъдан яке аз онҳо рост ба сари ӯ зад. хушбахтона дарвозабон зарари ҷиддӣ надид. ин ҳолат бошад дар чемпионати Фаронса дар бозӣ байни дастаҳои Брест ва Монпелье рух дод. вақте футболбози Монпелье пеналтиро иҷро мекард, мухлисони Брест дар нишастгоҳ пушти худро кушода хостанд диққати футболбозро парешон кунанд, вале ин кори онҳо бефоида буд, зеро ҳамлагар аз пеналти гол зад. дар мавсими 2013-14 ҳимоятгари Барселона Дани Алвес дар бозии зидди Вильяреал аз як ҳолати ногувор хело оқилона баромад. дар яке аз ҳолатҳо мухлиси Вильяреал дар пояи нажотпарастӣ хост Дани Алвесро масхара кунад ва ба тарафи ӯ бананро ҳаво дод, яъне ӯро маймун гуфт. ба ҷои ғазабнок шудан Алвес бананро гирифт, онро хурд ва оромона зарбаи кунҷиро иҷро кард.
дар финали чемпионати Аврупо дар соли 2004 байни Португалия ва Юнон як мухлис амалеро анҷом дод ки ҳамаи мухлисони Барселона орзу доштанд ин корро кунанд. Ин ҷавон бо парчами Барселона ба майдон баромада тарафи Луиш Фигу Давид Ваонро ба рӯи ҳамлагар партофт. ин ба он хотир ки Фигу чанд сол қабл аз ин хело ноҷавонмардона рафтор карда аз Барселона ба Реал Мадрид гузариш карда буд. ин бузургтарин хиёнат дар таърихи Барса ба ҳисоб меравад. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.